кумита оид ба корҳои дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои Тоҷикистон арзиши ҳаҷи имсоларо 33410 сомонӣ муодили $3720 амрикоӣ муайян кард. Ин назар ба як соли пеш тақрибан $50 бештар аст. Нархи соли гузаштаи сафари ҳаҷ барои зоирони тоҷик тақрибан 33000 сомонӣ муқаррар шуда буд. масъулони кумитаи дин мегӯянд, ки арзиши хизматрасониҳои ҳаҷ 2018 дар мувофиқа бо хадамоти зидди инҳисорӣ муайян карда шудааст. Ба иттилои кумитаи дини Тоҷикистон, ин маблағ барои чиптаи ҳавопаймо, иқомат ва будубош дар Макка ва Мадина, хӯроки зоирон, роҳбаладон, пардохти маблағи қурбонӣ, нақлиёт дар дохили Арабистони Саудӣ, хадамоти тиббӣ харҷ мешавад. Ба гуфтаи кумитаи дини Тоҷикистон, таъмини зоирон бо бейҷикҳо, маълумотнома, китобчаҳо оид ба ҳаҷ, ҳамчунин таъмини зоирон бо 5 литр оби замзам, ини бозгашт ба Тоҷикистон ва таъмини онҳо бо ҷузвдон шомили ҳамин маблағ мебошанд. ҳар сол аз Тоҷикистон беш аз 6000 нафар ба зиёрати хонаи Худо мераванд. ҳаҷ барои ҳар мусалмон ҳадиақал як бор дар зиндагиаш дар сурати доштани қудрат ва тавоноӣ фарз шудааст. аммо тибқи қарори 3 соли пеши мақомоти тоҷик, танҳо нафарони аз 40 сола боло ҳаққи сафар ба Макка ва Мадина барои анҷоми фаризаи ҳаҷро доранд.